салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. бозии дастаҳои Барселона ва Порту яке аз пурэҳсостарин рақобатҳои марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо буд, ки бо ҳисоби 1-0 бар суди дастаи каталонӣ хотима ёфт. натиҷаи бозиро аллакай мухлисони футбол хуб медонанд ва муҳим нест ки дигар дар мавридаш ҳарфе зада бошем. гап сари футболбози нави ин даста Ламин Ямал меравад, ки дар ин бозӣ як то не, балки ду то рекорд гузошт. аввал ин ки Ямал якумин бозингаре дар таърихи Лигаи Чемпионҳо шуд, ки дар бозии дебютии худ бо ҳайати асосӣ ва дар сину соли аз ҳама хурд ба майдон баромад. Ламин Ямал дар ин рақобат ҳамагӣ 16 солу 83 рӯз дошт. аз ин рӯй ин нишондоди таърихӣ барои худи футболбоз ва ҳамчунин дастаи Барселона меравад. дуюмин чизе ки мухлисони футболро маҳз дар ҳамин бозии дебютӣ ҳайрон кард, ин дар дақиқаи 71-уми бозӣ ба баҳонаи қазои ҳуҷҷат берун шудани футболбоз ва ҳамин тавр дигар барнагаштанаш мебошад. дар ин вақт футболбоз ногаҳон аз майдон ғайб зад, ки бовар кунед аксарияти мухлисон ва ҳатто шориҳони футбол инро ҳис накарданд. баъдан вақте баъди 9 дақиқа Маркос Алонсоро бар ивази ӯ ба майдон оварданд, ҳамагон ҳайрон шуданд, ки Ламин Ямал куҷо шуд. баъдан маълум гардид, ки футболбоз ногаҳон ҷониби ҳоҷатхона рафтааст ва ҳамин тавр дигар барнагашт. хави низ дар навбати худ зиёд мунтазир намонд ва бо гузораи 9 дақиқа, аниқтараш дар дақиқаи 80-уми рақобат, Маркос Алонсоро ба майдон овард. баъди бозӣ аз сармураббӣ нисбати қазияи мазкур пурсон шуданд ва ӯ гуфтааст, ки Ламин Ямал вазъи саломатии худро хуб ҳис накард ва дар гирди шиками худ дардеро эҳсос намуд, ки дигар ба баргаштан кафолат набуд. аз ин сабаб мо маҷбур шудем футболбози дигарро ба майдон барорем. баъзеҳо бар он ҳадс мезананд, ки Ламин Ямал вобаста ба сину соли хурд доштанаш шояд миёни сиёсату воҳимаву ҳашамати майдон андаке дасту по хӯрда шуд ва ба ин баҳона берун рафт. аммо агар ин баҳона не воқеан аз рӯи ҳуҷҷат бошад, пас Ламин Ямалро фаҳмидан лозим аст, махсусан нафароне ки дар ҳамин ҳолат афтодаанд, вале дар наздикии ҳуҷҷатхона нест. аҳволи поринаи Барселонаро ҳоло Ливерпули воҳима таҷриба мекунад. дастаи мерсисайдӣ ҳоло дар Лигаи Аврупо ҷилва дорад ва бозии навбатии худро аллакай муқобили Юнион аз Белгия барпо кард ва бо ҳисоби 2-0 пирӯз шуд. аммо дар ин рақобат як эпизоди аҷибе шуд, ки таваҷҷӯҳи ҳамагонро ба худ ҷалб намуд. тақдирро бубинед, ки бозии мазкур ду бародар аз як хонаро муқобили ҳам овард ва дар минбари мухлисон бошад падар муқобилияти ду писарашро тамошо намуд. нимоядгари дастаи Ливерпул Алексис Макалистер дар ин бозӣ муқобили Кевин Макалистер аз Юнион рақобат намуд ва мухлисони минбар, ки қаблан аз ин чиз огоҳ буданд, баъди бозӣ суҳбати бародаронаи онҳоро дида доду фарёд заданд. Макалистери Ливерпул дар дақиқаи 46 аз курсии эҳтиётӣ ба майдон даромад ва Кевин Макалистер бошад дар дақиқаи 80-уми дидор онро тарк кард. аҳли оила дар минбари майдон ва ё пушти телевизион дар Аргентина аз кадомаш мухлисӣ кардан саволи беҷавоб, вале муҳимтар аз ҳама самимияти бародарии онҳо мухлисонро мафтун сохт. зинда буд бародарӣ. Пеп Гвардиола аз ҳисоби ғалаба дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо аз шоҳи Олд Траффорд сэр Алекс Фергюсон пеш гузашт. инам дар ҳоле ба миён омад, ки дастаи Манчестер Сити дар бозии гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо дастаи Лейпцигро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод. барои мутахассиси испании 52-сола ин 103-юм ғалаба дар бозиҳои мусобиқаи мазкур ба ҳисоб меравад, ки дар 161 бозӣ ба даст омад. бо ин нишондод Гвардиола аз собиқ сармураббии дастони Манчестер Юнайтед пеш гузашт, ки Фергюсон дар карьераи худ 102 ғалабаи соф дар Лигаи Чемпионҳо дошт. пеп албатта аз Алекс Фергюсон дар ин нишондод пеш гузашт, вале дар рӯйхати умумӣ ҳоло ҳам ба қавли ҳукмфармо сармураббии дастаи Реал Карло Анчелоти бо 109 ғалаба месад. мавқеи аввали рӯйхатро Дон Анчелоти ва ҷои дуюм насиби Хосеп Гвардиола ва мавқеи сеюмро сэр Алекс Фергюсон бо 102 ғалаба ишғол кардааст. баъди Фергюсон ҳамтои дигараш Арсен Венгер бо 82 пирӯзӣ ва дар мавқеи панҷум бо 77 ғалаба Жозе Маурино месад. Фергюсон дигар кор намекунад ва Карло Анчелоти соли оянда ба Бразилия меравад. аз ин рӯ Пеп Гвардиола имкони ба ҷои аввал баромаданро дорад. беҳуда намегуфтанд, ки одамони бемӯй зирак мешаванд. ғайри Эрик Тен Хаг.
аз фоҷиа ҳарф мезанем. як мухлиси як дастаи англисӣ дар вақти бозӣ ҷони худро аз даст дод. мухлиси дастаи Лейтон Ориент Дерек Рейнолдс ки 74 сола буд, дар вақти бозӣ муқобили дастаи Линкольн Сити аҳволаш бад шуд. он нафароне ки дар наздаш қарор доштанд сараввал ба кормандони майдон ё худ стюартҳо муроҷиат намуданд, вале онҳо ба ин қазия боварӣ надоштанд ва он қадар аҳамияти хосаам надоданд. кор ҳамин хел шуд ки анқариб 20 нафар мухлис Дерекро рӯи даст гирифтанд ва зуд дохили майдон гардиданд ки дар ин ҳол довари майдон бозиро манъ кард. ҳамагӣ баъди 4 дақиқаи афтиданаш ба замин ёрии таъҷилӣ ба ҷои ҳодиса зуд омад, аммо ҷони аз даст рафтаи Дерек Рейнолдсро наҷот дода натавонистанд. ҳарчанд дақиқаҳои охири бозӣ буд, вале довари майдон ин бозиро қатъ кард ва ҳамчун бозии баргузорнашуда эълон намуд. дастаҳо як бори дигар муқобили ҳам рӯи майдон хоҳанд омад. баъдан маълум гардид ки мухлис бо сабаби бемории қалб дар ин ҷо ҳалок шуд. мувофиқи баъзаи иттилоъҳо Дерек Рейнолдс ҳеҷ гоҳ бозиҳои хонагиву сафарии дастаи Лейтон Ориентро сарфи назар намекард ва ғайри ин даста ҳеҷ гоҳ ба дастаи дигари ҳатто премер-лигаи Англия мухлисӣ надошт. ана ҳамин хел одамони содиқ дар ҷойҳои дӯстдоштаи худ мемиранд. чанд вақти охир Криштиану Роналду бо собиқ дастаи худ Ювентуси Турин баҳсҳои молиявӣ дошт ва ҳатто ба суд шикоят бурд ки Ювентус бояд он маблағе ки вақти пандемия пардохт карда натавонист баргардонад. гап сари 20 миллион евро меравад ки Роналду ва Ювентус вақти пандемияи коронавирус бо розигии тарафайн пардохт накарданд. Криштиану Роналду ҳаминак як ҳафтаи охир иддао дорад ки Ювентус аз ман 19,9 миллион евро қарздор аст ва онро бояд баргардонад. дирӯз дар ниҳоят хулосаи ҳуқуқии ин масъала расонаӣ шуд ва Криштиану аз ин маблағ маҳрум гардид. федератсияи футболи Италия дар ин қазия чунин хулоса баровард ки даъвои Криштиану ягон асоси ҳуқуқӣ надорад ва ин гуфтушуниди футболбоз ва бошгоҳ ҳамон вақт агар ба миён омада бошад, пас бидуни имзогузории шартнома ва ё ҳуҷҷатгузорӣ ба миён омадааст ки ин наметавонад барои даъво далели 100% бошад. аз ин хотир даъвои Криштиануро беасос хонданд. ҳамин гуна корро бачаҳои мо дар Русия кидат мегӯянд. кидат чӣ надорад? ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.